тавбаи марди занкалон. дар яке аз деҳаҳои дурдаст зане мезист, ки шавҳараш барвақт аз олам гузашта буд. бечора занак дар хонаҳои ҳамсояҳо хизматгорӣ мекард, то бачаҳояш гуруснаву ташна ва сару лучу пойлуч намонанд. вай бо азобу машаққат кӯдаконашро калон карда хононд ва соҳиби маълумоти олӣ гардонд. писари калонияш дар кадом як донишгоҳи хориҷӣ таҳсил карда ба қавле одами калон шуд. модари зор мехост як духтараки бошарму ҳаё ва хоксори қишлоқиро келин карда ормон шиканад. аммо писар ман зани бесавод намегирам гӯён бо як бойдухтари савримени хонадор шуд. келини шаҳрӣ аз рӯзи аввал хуштомадашро ягон зарра писанду манзур намекард. бечора кампир худаш ҳавлӣ мерӯфт, косаю табақ мешуст, хӯрок мепухт ва сару либоси писарашро шуста дазмол мекард. намедонам байнашон чӣ гап шуд, ки баъди 6 моҳи тӯй арӯси шатоҳ ман бо модари ту дар як хона зиндагӣ намекунам гӯён ҷангу ҷанҷолро бардошт. ба хотири занаш шуда ҷавон модарашро аз хона пеш кард ва дигар аз ҳолу аҳволаш пурсон нашуд. хуласи калом аз байн чанд сол гузашту он ҷавон, ки раҳбари як ширкати калон буд ва давлату сарвати бисёре дошт, якбора бемор шуда аз по афтид. табибон қариб 1 сол ӯро табобат карда бошанд ҳам ба дардаш даво наёфтанд. дар муддати бемориаш корхонааш муфлис гашта худаш маъюб шуда монд. марде ки ҳазорон ёру ҷура дошт, дигар ягон кас аз дараш намедаромад ва суроғаш намекард. занаш ҳам баъди камбағалу қарздор шуданаш аз вай рӯ гардонд ва талоқашро талаб карда аз хона баромада рафту шавҳари дигар ёфт. танҳо баъди комилан яккаву танҳо мондан ақли ҷавон ба сараш зад ва пеши худованд тавба карда ба ҷустуҷӯи модари пираш афтид ва аз хонаи пиронсолон ӯро пайдо карда ба хонааш овард. аҷоиботи кор дар он аст, ки баъди модарро ба хона оварда бахшиш пурсидан саломатии ин ҷавон рӯ ба беҳбудӣ ниҳод ва дар як муддати кӯтоҳ бе ягон дорую дармон сиҳат шуда ба по хест. ҳоло бошад очаю бача зиндагии ободу осуда доранд. шунавандагони гиромӣ, ман сарнавишти ин ҷавонро ба он хотир нақл кардам, ки ба дигар ҷавонмардон дарси ибрат шавад ва ҳаргиз дили модарро наозоранд. чунки пайғамбарамон беҳуда нагуфтааст ҷаннат дар зери қудуми модарон аст.